дар Афғонистон толибон ҳомиёни ҳуқуқи башарро шиканҷа намуда ва мекушанд. Ба гуфтаи манбаъ, онҳоро бидуни додгоҳ ва тафтишот дастгир намуда латукуб мекунанд ва ҳатто мекушанд. Мардум дар фазои тарс зиндагӣ мекунанд. Дар Афғонистон ҷасади муаллимаи 29-солаи иқтисоддон Фурозон Сафӣ, яке аз фаъоли ҳуқуқи занро ки охири моҳи октябр бедарак шуда буд, дар сардхона шиносоӣ карданд. Бино ба гузориши нашраи The Guardian-и Британиё, рӯзи 5 ноябр ҷасади Сафӣ, ки дар ҳимоят аз ҳуқуқи занон дар Афғонистон машғул буд, аз сӯи хонаводааш дар сардхонаи шаҳри Мазори Шариф шинохта шудааст, ки дар шимоли мамлакат воқеъ аст. Хоҳари марҳум хабар додааст, ки чеҳраи Фурозан бар асари захмҳои зиёди тирҳо ба зур шинохта шуд. Аз ин хотир ба хонаводаи онҳо ба душворӣ муяссар шуд, ки хеши фавтидаро муайян кунанд. Мо ӯро танҳо аз либосаш шинохтем. Тирҳо рӯи ӯро захмӣ карданд. Дар сар, дил, қафаси сина, гурдаҳо ва пойҳои ӯ захмҳои тир мавҷуд буданд. Ҷои тирҳо чунон зиёд аст, ки ҳисоб кардан басу мушкил аст, гуфт хоҳари Рита. Вай ҳамчунин афзуд, хоҳараш рӯзи 20 октябр бедарак шудааст. Вақте марҳум пайдо шуд, маълум шудааст, ки ангуштарин ва сумкаашро дуздидаанд. Илова бар ин, толибон на танҳо ҷасади Сафӣ, балки як зани ношиноси дигарро низ ба бемористон бурданд. Пулис ба ин назар аст, ки сухан дар бораи қасосгирии шахсӣ меравад, зеро дар паҳлӯи занони мурда ҷасади ду мард пайдо шудааст. Рӯзнома менависад, марги Сафӣ шояд нахустин парвандаи сабти асноди қатли як фаъоли дифоъ аз ҳуқуқи занон дар Афғонистон пас аз ба қудрат расидани толибон бошад.